дар ин қисмати шаҳри Кӯлоб чароғаки роҳнамо фаъол нест. касе чӣ гуна хоҳад ҳамон гуна рафту омад мекунад. аксари пиёдагардон бо мушкил роҳро убур мекунанд. бобои ҳамроҳон аз ин роҳ бо тарс мегузарад. ба нақли ӯ гоҳе то 15 дақиқа интизори каммошин шудани роҳ мемонад. инами светофоро кор намекуна, бояд светофоро кор куна, ҳама тарафа кор куна ки як мошин беста, як мусафед бизгара барава, як кампир бизгара барава. мумкин нест, бо одама ба рӯш ҳам меояд мошин. мушкили дигаре ки ҳоло дар роҳҳои Кӯлоб дида мешавад, набуди хатҳои тақсими роҳ аст. дар ин ҷо бояд хати пиёдароҳ бошад. аммо ранги ин хат кайҳо рафтааст. ба гуфтаи сокинон, набуди хатҳои пиёдароҳ боиси нақси қоидаҳои роҳ аз сӯи ронандаҳо мешавад. ҳоло ин мошинҳо рӯи хати кӯршудаи пиёдароҳ қарор доранд. сокинон мегӯянд ки пеш аз сафари президент ба Кӯлоб роҳҳои минтақаҳое ки аз он президент гузар мекард таъмир кардаанд. вақте ки президент муҳтарам ҷаноби олӣ ба шаҳри Кӯлоб ва ба дигар ноҳияҳо сафар мекунанд, ҳамон ҷое ки муҳтарам президент мера ҳамонҷоро дарав ремонт мекунанд, сафед мекунанд. дигар ҷоҳо ҳамон хел таъмирталаб ва бигзор ҳамаи ҷоҳо ҳамон хел таъмир шаванд. ҳоло дар ҳамаи роҳҳои марказии шаҳр чароғакҳо насб карда шудааст. аммо сокинон мегӯянд ки аксари чароғакҳои шаҳр фаъол нестанд. чароғакҳои чаҳорраҳои шабакаи барқ муддатест аз фаъолият боз мондааст. чароғаки назди бемористон ва бозори сомонӣ низ фаъол нест. вале ҳукумати шаҳр гуфт ки 8 чароғаки насб кардааш фаъоланд. ози мо зиёдаи 8 чароғакҳо иваз кардем. чароғакҳои замонавӣ, рақамӣ. хоб бо ният дорем ки бо дар 4 гӯшаи шаҳр аминорам бо васл кунем. барои танзими ҳаракати нақлиёт кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ даст ба кор шудаанд. аммо ин танзим дар ҳамаи минтақаҳои шаҳр дида намешавад. дар ин минтақаи шаҳри Кӯлоб ки яке аз минтақаҳои серодам ва сермошин ба ҳисоб меравад, на чароғаки раҳнамо фаъол аст, на пиёда роҳ дида мешавад. сокинон мегӯянд ки чунин ҳол онҳоро ҳангоми рафтуомад ба мушкил мувоҷеҳ кардааст. бархе чароғакҳои насб шуда зери дарахтон мондаанд. ронандагон мегӯянд онҳо наметавонанд фаъол будан ё набудани чароғакро бубинанд. яке аз ин гуна чароғакҳо дар кӯчаи Даминзода қарор дорад. Кӯлоб сеюмин шаҳри бузурги Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. ҳоло бархе чароғакҳои ин шаҳр ба таъмир ниёз доранд. маҳмуҷон Аҳмадзода, Озодӣ, Кӯлоб.